Салому алейкум, ҷамоат. Шумне маш мавлӯи бузурганд зодрӯз хоҳиш канам, чтобы каждый таманд тама хонаводанд нури Муҳаммад Муртазовед. Дасти мавлӯи замон ҳар яке тама хонаводаам вед, тама зариётенам вед, ҳар ҷо цавед, бо баракат муриди мавло ведад, бо баракат ҷамоат вед. Оз ҳар чиз хурд хоҳиш цакенам, тамард месегиде хоҳиш кенам, хона обод вед, бо баракат ҷамоат вед, шиврит вед. Ӯ сафар хоҳиш сарам, ки кили вақт